Якум созен нағзен тенҷи баден чӣ гуфтани бачаҳо видеочаи нав дар ютуб канал мебуроя челлендж рӯзи 11 ва имрӯза мақсади гап 356 якум сделкаи мо мешава ва таркиби плани имрӯзаи ма аз 356 сар мекунем 8340 тамом мекунем ва единственный факт аккаунти мода бояд $379 шава. Так что мода барори кор сарш мекунем бародаро, бисёр долго время намекашем ва мерем сделка кунира. имрӯз душанбе, чӣ хеле ки медонем, мо як қопча возможност дорем дар любой намуди рынок гиҷоида мада позициям удобнее, яъне дар ҳамон направление рынок ма пул кор мекунам. Так что рафтем. Дар инҷа як дақиқа поён медроем ва ждат мекунем результатша. Камтарак мақсад ждатш накардем, ҳеҷ гап не. Хеле ки медонен, бисёриҳо мегӯянд локальный точка чие? Локальный точка яъне часто ценаи мо кадом калидор мона обновид кардагиай средний калидор уровина локальная точка мегӯянд. Яъне дар ин инҷа чӣ хеле ки мебинем линияи сопротивлениyaи мо правильно бо боло инҷа бо мо линия дорем ки цена то куҷоро омода яъне расида метавонад. Вақте ки локальный точкаи мо ба қувват боша, пробой шудагӣ набошад, значит чӣ кор мекунем мо тарафи поён медроем примерная локальный точка. Агар ки пробой шуд, мо чӣ кор мекунем ай максимумш медроем киҷо тарафи поён. Рама ва падартон як баробар зиёд мекунем ай точка як дақиқа поён медрома ва якум сделкаи мо неудача. Чӣ хеле ки мебинем ай хафои дим сделка мешем. Дим сделкамона уже дим дагонмона мондагием ва ҳамчунин ҳозир графика мо калон мекунем, чтобы шумо яснитар бошад. Чӣ хеле ки мебинен максимальный точка уровни ценаи мо дар инаи калидорай, яъне течение инами қадар вақт 1 свеча 5 минутай ҳами калидор мона пробои ценаш даги нестай. А точка поддержкаи мо дар инаи калидори яъне нижний монай. Чӣ хеле ки шумо диден ва ин инҷа максимуми локальный точкае ки ман мегӯям ҳамои. Так что айҷа мо як дақиқа поёнро омадем, свечаи 5 минутай моро 1 минуташ мондагиай ва чӣ хеле ки мебинем омад расид, лекин инаи тенора аҳамият додем бародаро. Тено барои чӣ дар корай? Тен яъне метавонад ки дар ҳамин ситуатсиярам чӣ гап шава бизана тен шава, лекин вақти тин намерасад. Барои ҳамин ҳама чиро аҳамият диҳем. Дим сделкаи мо ба плюс ба анҷом расид. Бо мо мефурӯем изначальный депозит, яъне дар як пара бисо нашинен, паротон ҳалиш кунен, ҷои соз ёфтем, баъд дальчи бо сделка кунен. АУДЧФ 92% гуфтестай мора. Чӣ хеле ки мебинем дар инҷа чӣ гап рафтестай? Дар инҷа ин инҷа локальный точка монай, як дақиқа боло. Пайдеев диден пробой шудагӣ нестай, течение ҳами қадар вақт. Як дақиқа мо куҷодор омадем, тарафи боло омадем ва результатша ждат мекунем чӣ гап шудан шавад. раҳмат, ютуба қариб уже 700 нафар ба фикрам зиёд карден ва дальши больше 800 нафар течени чанқа мешида бошем. ин чиз мада мотиватсияи ганда серьёзӣ мета барои кор ва барои пешравии якдигари мо бародаро. Барои ҳамо чанқаи шумо подписатсия мекунед, ҳамо қадар ин чиз хубе. Инаи точкада чӣ хеле ки мебинем свечаи мо сирху тамом шуд, яъне тен дод буд шуд ва 10 секунди дига монда результатиро ждат мекунем. Гап ма пробиват кард короче ҳамин свеча ва ҳамчунин чӣ кор мекунем бародаро? Подписатсия мекунем ва дальнейшем шак мона бо мебинем ин сделкаи моро ба плюс ба анҷом расид. Отметиш мекунем ва дальнейшем шагмон мерем. Бо ман чӣ кор мекунам? Бо мешавад ҳамин пара сделка кардан, лекин я ошибка намекунам. Дар инҷа восходящий трендай ва як бор ҳамира мебинем оё максимумш омодагӣ расидагиа ё ки не. Чӣ хеле ки мебинем не ба максимуми мора бача партов чокад. Чӣ хеле ки мебинем ба максимуми мора ҳоли хеле ки дига вақтай ин инҷа да максималкаи мо, инҷа да минималкаи мо. Камтарак поён мекунем. Чӣ хеле ки мебинем котировкаи чира АУДНЗД ОТС дар инҷа новости ба фикрам шудагиай ва дальнейшем шак перезапустит ё ки кардагиан котировкаша.
ва чӣ гап шуд, максималка монда нарасидай, серьёзно тарафи боло ҳаракат кардеса, 1 дақиқа боло хай медроем. Дар ҷа пробои инаи линияамон шудагӣ ва максималкаи моро ина омадай нарасидай цена. Дар ин точка 1 дақиқа тарафи боло дуромадем. Ва ҳамчунин чӣ гуфтанем? Дар YouTube канали ман видео бародаро абсолютно без монтаж мебарояд. Ман даже гуфтагӣ будам ки агар ки мо то $10,000 рафтан натонем, ин видео обязательно мебарояд. Мақсади ман дар чиай? Яъне естествени тарафи плюс минуси ҳамин кора нишон додан. Дар бинарния аукцион ход OTS ход бе OTS бигӣ, мақсад одами новичок дар иҷа потеря дорад, айрӯи нафс. Кадомит согласен дар ҳамин поён бинавис. Иҷа да абсолютно вақти сделкаи ту намегзара, бори ҳар кас бояд накунӣ. Мақсади гап худат анализ кунӣ ва бинӣ ки ҳамиҷа мақсад гапи ту гуфтагӣ бояд мешуд ё ки не. Барои ҳамон чикор мекунем? Результати сделкамонам ба плюс ба анҷом расид, бо далини шимшакмонам мо месозем. Далини шимшаги мо инаи сделка $379 бояд кор кунем. Оқай гашт намондай во парара чикор мекунем? Ҳаллиш мекунем. Дар иҷа разворот цена шуд. Яъне диден ҳолате ки ман гуфтам ки ложный пробой, яъне максимуми дигариша обновид кард, ай максимум буромад ва дар иҷа чӣ гап шудеса, наоборот шудеса, сигнал ай даст додагим, рафтем дига валютни парара мебинем. Дар иҷа ситуациямон восходящий трендай, против тренд не особо хочется гуфти урусу зайти. Барои ҳамин ягон ситуатсияро мебинем ки по тренду боша ва айрӯи тренд будромада сделкаомона бикунем. Дар иҷа резко спад шудагия, яъне тарафи поён. Максималкаи мо дар инам иҷаи ай и точкамон ҳозир мебинем. Дар ин точкамон мега разворотай. Я ора амира 5 минуташа мебинем чӣ гапай. 1 дақиқа поён медроем, пробой калидор мешавад, ба ручки свеча уверенӣ омадагия. 1-та, 2-та уверенӣ, сеюмчам уверенӣ. Пас стараться мекунам максимумша обновид кунам. Барои ҳамон 1 дақиқа поён дуромадем мо. Правильно? Правильно. Ва ждат мекунем. Инаи калидоре ки ман гуфтам шуморо ку поддержка. Ҳаминҷоро бояд обновид кунад цена. Ва ждат мекунем далини шимшакша. Из сделкамон бигзара, бо як толчок пеш мерем мо. Яъне соат 12 саҳарай торговаться кардесам, қариби 1. Сделкамонам ба плюс ба анҷом расид. Шукронаи Аллоҳ. Бо далини шимшакмон так што мерем. Далини шимшакмон бо ягон валютни пара дига ёфта. Шумо худтонро дар як пара илтимос ограничения намонед. Ин чиз ошибкаи грандиозное. Вақте шумо дар як пара пастаратса мекунед ки ай пара плюсона бигиред, минус мерен ва ин чизҳоро мақсади гап дар ҳамин практикае ки ман гузаштаистам, дар ҳамин практика шуморам часто мебинед. Вақте ки дар як пара ман бисёр местам чӣ гапҳо шуданаш мумкинай. Барои ҳамон мақсади гап як қопча параи бидро биков биё чизи дар корита баъд сделка кун. Дар иҷа яъне чӣ хеле ки мебинем интернети ма часпид. Ва ждат мекунем ози интернет омадан шуд. Як таймҷа поён медроем. Бо ина ман ошибкаи худам гуфтан метавонам, барои чӣ ки ман ошибкаи худам изо намекашам. Мақсад бояд ман пайдею бояд ин точкаро ждат мекардам, баъд медромадам. Агар ки намеомад, намерасид, ман чикор мекардам? Поёнша ждат мекардам, баъд медромадам. Инам хеле чизҳоро новичокҳо намефаҳманд. Барои ҳамон чӣ гуфтаистам? Мақсад пастаратса кунед. Пастаратса кунед, мақсад бикунед ҳамин гапи кори маро. поён максимум ки омад, ай максимум боло будроин. Боло омад, ай максимум боло поён будроин. Инам хеле гапи чап. Ягон дига гапи чап нест. Вау. Пробой намешава, успед накардем.
Биен амира штат мекунем, пробуй мешавад ё не. Сделкамон гузашт. Дальнейшем шагмона месозем. Сделкаро ай даст додем рости гап. Айҷа разворот шуд. Хай биён ягон ситуатсияга мекунем, дига мешинем даинҷа. Авда инза деда чӣ гапай? Дайҷа нисхадяши трендай. Чеф ҷепивай мо восхадяши канал трен рафтестай. Против тренда ягон татасави наметавонад ромадан. Чӣ хеле ки трен рафтесай ба трен бутавед. Максимал кашдаи калидорай. Яъне локальни точкае ки мегум да ҳами калидорай. Ва свеча объёми ништияк дора восхадяши канал тренда рафтестай. Ва чӣ хеле ки мебинем ҳоли уровени мода омадагӣ расидагӣ нестай. Барои ҳамин чӣ кор кардан мумкинай? Естественно, як дақиқа поён омадан мумкинай. Результатшо ждат мекунем. Нагзара ҳеҷ гап не. Бо чӣ кор мекунем? Як баробар зиёд мекунем. Просто зарани, чтобы аётмон наброрем. Зиёд кардан мона ё не. Даже ираден локальни точкаи моро ози обновид накард, ай ҳамҷа разворот кардестай. И получится ай даже ай инаи точка разворот кардестай. Барои ҳамин мо ждат мекунем. Мо тарафи поён гирифтем. Правильно. Ва ждат мекунем. 20 секунд мондай. Свеча объём дод. 5 минутаи мо тени бераҳмона дод тарафи боло. Да секунди сделкаи мо мондагӣ. Ва параро маҳаллиш мекунам. Сделкаи мо нагузашт. Короче, получается дагони дигари дадим. Дагон ҳами ҷай. На старте ай инҷа. Восхадяши канал трендай па тренду боло. Ва результатиро ждат мекунем. Чӣ гап шуданша? Ва 5 секунди сделкаи мо мондай. 3, 2, 1. Бум. Сделкаи моро ба плюс ба анҷом расид. Изначальное количество депозит 379 бояд дар аккаунти мо шавад. Правильно? Дар аккаунти мо чанда 374. Правильно. Инҷаро бестен поён буфураем бачаҳо. Интернет тупит кардестай. Сигнала ба умеди интернет ай даст додагиему. Ҳеҷ гап не. Вау. Нигоҳ кунед, графики мо ҳамин рӯз саршидагӣ. Ҳамҷа 10 минута свечаи. Яъне ҳамин направление ай ин ҳамҷа саршидагӣ буд сделкаи мо. Ва якум вақте ки график сар мешавад, резко понижение низ мешавад, баъди понижение низ уже дальше рынокча мақсад графикша месоза. Ва чӣ хеле ки дар ин ситуатсия мебинем, максималкаи мо ҳамин точка буд. Дар ин ситуатсияда ине қадари свечаи 10 минутаи мо пробой додагиай. Значит, естественно, чӣ кор карда метавонад. Дар ин ҷа ягон кас позитсияда нестай. Инҷа единственни одамо айнаи точку боло омадагиянд. Ва агар ки откатная зона шавад, значит чӣ кор мекунад? Дальнейшем шаки свеча инами калидор омаданай
ждать мекунем, сделкаи мо нагзашт. Правильно? Вай, мо дуюм дагонда омадем, ёки чӣ хеле шуд? Як бор бистем бинем. Ошибка диден. Мақсад дига бояд ман инҷа изначально депозита мефурмадам. Нафурмадам. Хай чикор мекунем? Ошибка ман бояд худам исправить кунам ошибкама. Правильно? Правильно. Чӣ хеле ки дидем мо дар инҷа чӣ гап буд? Як сделкае ки дар инҷа мекунем, тамом ба ҳамин роҳ мерем. Як дақиқа поён. Баъди мақсади гап ман алиш мекунам. Вая мушай ЧФЖП вай, яъне валютаи параро алиш мекунам. Баъди ҳами агар ки бигзара тамом ягон чиро алиш кардан намемона. Барои чӣ? Барои ки мақсади гап уже целмона кор мекунем. Агар ки гузашт, значит бояд па итогу мо ҳамон цели мондагима кор кунем. Як ошибкаи ман нигоҳ кунед чӣ кор карданаш мумкин аст. Ва 20 секунд вақти мо мондаги цена откат додасе бо киҷо направление тарафи боло из сделкаи мо, яъне сеем дагон мон. Вақт успед намекуна, намераса вақт. Параро алиш мекунем. И нагзашт. Ина мерам. Нагзашт. Ва ирамо як баробар зиёд мекунем. Ягон параига мевои манака. Ба кавои накопление рафтеса мо ай байни сигнал дромадем. Мақсад бояд айн инҷаи сигнал медромадем пайдию. Ҳеҷ гап не, результатшон жад мекунем. 20 секунд вақти свеча мондаги, 40 секунд вақти мо откат тарафи поён шавад, значит чикор кардан дар кораи ай откати поёнӣ тарафи боло дромадан дар кораи. Як ошибка одама то куҷоро меёра худтон диден. Мақсади гап ҳамеша тамошо кунед. Инаҷатона сделкатон успеш нишуд. Шумо изначально депозит фуромаден, нафуромаден. Анами чизоро контролировать карданша ёд бигиред ки ҳозир мара ҳушма ба телефон гирифтам, телефона дидам, ҷиқидам сделкара нафаҳмидам. Худам кайф кардам ба. Гуфтам чӣ бехали шуд. Сделкаи мо ба плюс ба анҷом расид. Имрӯза торговый планмон мо чӣ хеле ки диден задем. Дальнейший шимшак бояд 379 кор мекардем. Получается инаи дагон монда омадем расидем. Мо зиёдтар кор кардем. Правильно? Чанд доллар зиёдтар кор кардем? $6. Дальнейший шимшаги мо чӣ гап мешава? Рӯзи дигари мода $417 бояд кор кунем мо. Яъне бисёриҳо мегӯянд барои чӣ даҳум рӯзи видео ва шумо паридагием. Бародаро, шумо агар ки изначально якум видеоро тамошо карда биёед, худтон мефаҳмем барои чӣ ман пеш паридагием. Ба сабаби ки инам хеле $5-6 зиёд кор мекунӣ, ба дигари видео дамам хеле як рӯз пеш парида метавонӣ ва дар инҷа количество дагонҳо. Агар ки ҳозир ман дар инҷа последний дагонда меомадам, мерасидам, яъне $80 ман мепаридам рӯзи 16 уже автоматически, баъд 17 рӯза торговаться мекардам. Ай шумо чӣ? Лайк, подписаться, короче, комментария дар менютон обнависед. Дар паноҳи Аллоҳ.